دوستان عزیز، ҳозир мо дар духтурем. Маззамо нест, духтурашда дорем, бояд ки биёя ҳозир. баъди духтур саҳара ҳозир мода баъди духтур ба завтрак накарда бромадагиям. Завтрак мерем, духтур ҳозир да чи берун шидагиям. хона барои ки шиками гишна бромадем. саҳар қатия. термини мо саҳар қатӣ буд. як 5 минут чи духтура нигоҳ дорем. касали беҳад бисёра. маззамон нест мо да духтур. ҳозир врачашда дорем. врач биёя бад кубина чӣ мегӯяд. завтраки саросана шаҳр биомадем. чой мехӯрад, чой мехӯрем ва дига корона мешавад. я булочка гирифтем, я булочка по шоколадке вот чой. Эмердон тез пухтачон ки коромон бисёр. Булочкаи мо мавиз дорад, шоколад дурумаш чӣ дора дурумаш? Дурумашам бо шоколад дора, крембар дурумаш. Шоколад дора. Ба мазарат ту гирифтӣ. Ман мавиз дорад. Мавиз дорад. Мекӯ ба мазарат.